با чемпионати Тоҷикистон ба ин дастаҳои лиги олӣ таваҷҷӯҳ мекунем. Даври 11-умро даври бозиҳои баробар баён кардан мумкин аст. Дар ин давр клуби марказии варзиши Артиш бо Кӯктош 2-2, Хатлон Истаравшан 0-0, Душанбе Фаизкан 1-1 ва Равшан бо Истиқлол бо ҳамин натиҷа бозиҳои худро ба анҷом расониданд. Вохӯрие ки миёни мухлисон мавриди баҳсу андеша қарор гирифт, ин рақобати соҳиби ҷоми Тоҷикистон Равшани Кӯлоб бо чемпиони феълии Тоҷикистон Истиқлоли Душанбе буд. мо ҳам наворҳои ин вохӯриро манзури шумо мегардонем. вохӯрии байни дастаҳои Равшан ва Истиқлол дар варзишгоҳи пахтакори шаҳри Бохтар баргузор шуд ва футболбозони ин дастаҳо ки аз ин пештар 28 вохӯрӣ гузарониданд, дар мадори якдигар дар рӯбарӯи якдигар ҷойгир шуданд ва дастаи Равшани Кӯлобро сармураббӣ не балки мураббии калон Ҷаъфаршо Шоғиёсов ба майдони бозӣ овард ва футболбозони дастаи Равшан бисёр ҳам ҳунари воло нишон доданд ва лаҳзаҳои хатарноки голзаниро дар назди дарвозаи Рустам Ятимов пайдо карданд ки ҳоло яке аз онҳоро мо дидем. Дар мавриди дигар ҳоло Саёд Зайниддинов инҷо нишон медиҳад ки қисми аввали вохӯрии ин дастаҳо бе кушодани ҳисоб ба поён расидааст ва ҳамин тавр мухлисон ҳам барои дастгирии дастаи Равшани шаҳри Кӯлоб ба ин варзишгоҳ ҳозир шуда буданд. Аз ин пештар тавре гуфтем, дар вохӯрии байни ин дастаҳо 19 маротиба ғалаба ба дастаи Истиқлол мансуб буду, 6 маротиба бар дастаи Равшан ва ин ҷо боз дастаҳо дар мадори бозии ҷоми Тоҷикистон ки соли гузашта буд, маҳз Истиқлолро Равшани Кӯлоб аз ҷараёни ин бозиҳо дур карда буд. имрӯз ҳам дастаи Равшан кӯшиши хеле зиёд кард ва тавонист ки ҳисобро боз кунад. инҷо як зарбаи ниҳоят зебое ки ҳоло мо шумо дидем аз ҷониби Ҳасан Рустамов дар дақиқаи 63 футболбозони дастаи Равшанро ба сафи пеш баровард. ин бисёр ҳам зебо, бисёр ҳам мураккаб иҷро карда шуд. ин зарбае ки мо шумо дидем ва Ҳасан Рустамов ин гуфтам мумкин ин охирин чунин зарбаҳояш нестанд ки бо гол анҷом шуда бошанд. Дар даври гузашта ҳам мо як чунин зарбаи Ҳасан Рустамовро дида будем. барои Истиқлол ки дар бозиҳои лиги чемпионҳои Осиё имсол арзанда дастаҳои умуман футболи Тоҷикистонро муаррифӣ карда буд, дар муқобили Равшан бозӣ кардан ниҳоят душвор меояд. Вале футболбозони ин даста ҳам дар дақиқаи 84 баъди он ки Риёта Нома ба майдон омад, ҳисобро баробар карданд. ин голи дуввуми Риёта Нома футболбози ҷопонӣ ҳаст ки ба дарвозаи дастаи Равшан зада шуд ва дар ин маврид ӯ ҳангоми ба майдон омадан гол мезанад ки ин аз истеъдоди ӯ хабар мекунад. боз як зарбаи дигаре ки ҳоло Ҳасан Рустамов иҷро мекунад бисёр ҳам душвор буд. аз тарафи дигар агар бигӯем 8 дақиқа вақт илова шуданаш дар ин бозӣ каме ҳам бошад норошан аст, аммо вақт дар майдон зиёд буд ва дастаҳо метавонистанд ба муваффиқият ноил шаванд. вале ин вохӯрӣ бо ҳисоби мусовии 1-1 ба поён расид ки ин ба ғалаба барои Равшани Кӯлоб наздик аст, чунки дастае ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ метавонад хуб бозӣ кунад, аммо дар ин давра Равшан хуб бозӣ кард ки нагузошт Истиқлол ба ғалабаи навбатияш комёб гардад.